Ассалому алейкум мардами тоҷик, мардами ғариб, ҳама каса иншаллоҳ сози хубе. Чихеле ки яка Абдулло гуфт, бара мо аэропорти Душанбе, навз мо аэропорти Душанбеда қарор дорем. Омадем нархои билет, нархои авиакасора парсидем ки нархи билет ай Душанбе, ай Кӯлоб, ай Хуҷанд, ай Қарған, шаҳри Бохтар чанд сомони ай? Ҳозир пешкаши шумо мекунем 6000 сомон Душанбе Москва. 6000 сомон, 6200 сомон, 6100 сомон ҳар авиакасаи амиҷи ҳар хел мега нархора ами моҳи февралдаи. Баъд Кӯлоб ами моҳи февралда 5400 сомон. Нархҳои билеташ 5400, 5380 мегӯм ку ҳар як компания нарх навои хича дора. Хуҷанд бошад 4700, 4800 моҳи февралда. Бохтар, Қарған 5800 сомон. 5800 сомон билет ай Қарған ай 200 сомон ай Душанбе разница мекардай. Баъд нархҳои билет зависид ай парвозоро мекунанд. Ҳозир парвозо камтарак шидагиян, мисол кам мераванд самолето, кам меоянд, барои ҳамин нархи наво камтар хестагӣ ай болодай. Баъд ҳар як компаниёе ки ҳастем мо савол додем, компаниёи ами Сомон Айр ҳамаша савол додем. ҳар якташ тести коронавирусро мепурсад. ами тести коронавирус, варақи коронавирусотона бигирен. ҳар як компания ки медонен тестҳои коронавирусро мебинанд, бояд аниқ и чиз дар дастон бошад. Инами хеле бо мисол дар бораи парвозо гап занем. моҳи мартда ҳастай, моҳи мартда бо ҳастай билето арзонтаракай ки 200, 300 сом, 150 сом, 100 сом билето разница мекунанд. мисол ай Душанбе на 6000 сомон ки бошад, моҳи мартда бо 5800 нархи ҳозир ай Қарған мешавад ё 5900, на Кӯлоб 5400 ки буд 5000 ё 5100, Хуҷанд 4700 ай. мисол моҳи мартда, охирои март, байнои мартда ужели 4400 бешавад. Бохтар боша 5800 ай 5500 мумкин бешавад. мумкин е аниқ барои чи ки персидем ҳамаи нархи навора мо барои ҳами ай Россиярам баъд билет гирифта мешавад. то қадар иҷа паспорта нишон медиҳи дуруни самолёт мегзарӣ мерай. мешавад ки мисол ай Россия билета мегирана та иҷа тоқа паспорта нишон медиҳи прамой мегзарӣ мерай. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен, сарбаланд бошен. ҳамин то боздид. Ассалому алейкум ба ҳама мардами муҳоҷир, ба ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорен. чихеле ки дар аввали видео диден бародар марои кардам аэропорти Душанбе ки мисол билетҳои ай Тоҷикистон ба Россияра ба нархи сомони ай авиакасои аэропорт пурса маълумотон битева. чихеле ки диден иншаллоҳ ки ҳамаша фаҳмидем ба нархи сомонӣ буд. ва худам хостам барои ки ҳамин масъалада бисёр савол метиҳанд ки чем ай и тараф рафтан ҳозир ай Россия Тоҷикистон рафтан, ай Тоҷикистон омадана бисёртар билет пурсидестиянд. худам хостам нарх навоша ай иҷа ба рубл барои нафарое ки мисол бисёриҳо савол метиҳанд, мегӯянд ки мешавад билета ки ай Россия бигирем ай Тоҷикистон одам биёяд. бале мешавад ва рубл қатъи гап безанам. ай Душанбе Москва прямой рейс ай 39 то 47000 ай прямой рейсаш моҳи феврала дар назар дорем. баъд ҳаст ай вариантҳои пересадка қатъи ки ждати кам дорад 2 саат 4 саат ай 33 то 42000 бо ҳаст ай пересадкаҳое ки 1 сутка 2 сутка жда дорад ай 28 то 38000 ки ё бигем самолёт алиш мешавад. вобшем пересадкаш камтарак бисёртар ай. ай ҳама арзони арзон бигем пересадка қатъи ждати бисёр моҳи февралда 28 меояд. мисол числои мегуфтагии шумо не, шумо вақте мо дар занг мезанед бигем ки моҳи февралда ай ҳама арзонаш кадом число ай, мо ҳам моҳда мебинем, иншаллоҳ гап мезанем. баъд ай Кӯлоб Москва прямой рейс ай 36 то 42000 ай. ай Кӯлоб Москва прямой рейс а пересадка боша ай 27 то 41000 ки ҳам ждати бисёраш ҳам камаш. бо занг мезанем мепарсем ки мисол кадом числош ждати кам дорад, кадом числош ждати бисёр. ай Хуҷанд Москва боша ай 32500 то 40000 прямой рейсаш а пересадкаш боша ай 24 то 40000 ва ай Бохтар Москва боша ай 39500 то 56000
пересадкоиш ки жиддати кам 100, 200, 300, ай 28 то 37 ҳазор, пересадкое ки жиддати бисёр дура сутка бигем, 1 сутка 2 сутка, ай 27 то 32 ҳазор ай. метавонем ки билета ай Россия бигирем. дар вақти регистратсия паспортшона нишон метиҳанд, мегзаранд, меоянд. чӣ ки дар чанд видеомон гуфтагем, ай тараф рафтан бисёр компаниҳо теста админит кардагиай, якам ай Тоҷикистон омадан, чӣ ки бародарам гуфт, мепарсанд. Кисомон айрам ҳамаи компаниҳо мепарсанд. Унҷа бо видеои фақати гап задам, одаморам гузаштанда, аю тараф омадан мепарсанд. барои кадом нафаре ки аю тараф меояд, лучи биспора ки билетшон насӯза. ва кадоме ки билет гирад, кадоме ки савол дора, номеро дар комментария ҳастай. иншалло телефон мекунед, ягон нофаҳмоӣ, ягон савол боша, алоқа даем боше. ҳаматонда раҳмат.